رفتیم. ساقی چی؟ نفهمیدم. بگی دست طبقی خیاخی وردکی دست. بس اوجی اما ترس بخت بس اوجی ما ستوریز کردم уже ҳама гуфтаста ки дин қисм буброрем дародаро ин чиз айма вобастагӣ надора барое ки чи сценарие ки менависем чи видеое ки мо мекунем ҳамаша сценариёша акай ғолиб менависа раҳмати калон акай ғолиб барои мақсад сценарии хуб буд ва гарени сценария менависа ҳами одам хеле калаш гарени акмайра таъриф накардастам чизе ки ҳаст ҳамонро гуфтастам раҳмати калон акай ғолиб дар бидроим бинависен бигӯем ки дали шиша тайёр кунад ки мо бирем сёмкаш кунем. Ака сторис ҳама ба чӣ хотир кардам, сториси дигаре доз мемонам, гӯш мекунем, мефаҳмем ки чӣ ба ман сториса кардам. Ман сценария менависам, марая бо таъриф намекунӣ дар ҳамин сценария. Бугӯ сценаристи гарения якай марам таъриф намекунед, ман зиқ мешавам, ман намедонам. Ман ба голос ман нагӣ сторис кунӣ шармдашӣ. Тио ча Юсуф штагиам. Ҳамиди خولا همی یوسف قطعی همی دخته چی اد نشینی دورا سینی سینو میگردن میگه کی راست میگه سینو گرنگه هم خونده ایسته چه بگو بعد فایرا چون میکنی فهمیدی بعد تپ کدرا را میچینه آقا شالپر خوب میشه خی